Ассалому алейкум, духтарако, созин хубин, саломатиҳои ҳама хубай. Духтарако, навори имрӯзаш анаминамуд итальянски омадаги глои зинда дора, аҷоибот качества диден. Ҳозир ин расветка дора, ман расветкаша нишон метим сиёҳ дора духтар, бирӯзовӣ дорад. Мана духтарако, диден 3 метрш 150 сомонӣ. Нархи донаша каси обдовӣ мегира, яча арзон мекунем духтаро. Аҷоиб фасона диден, итальянка материали беҳад хушрӯй. Ина малинаш духтаро глои зинда дора. Касе да доставка дар кора, марҳамат метонен заказ кунен. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ дорем. Ҳозир ира дар навор дидем, бояд бурга мепурсем, барои ҳамон наворш кунем. Ё ҳам итальянка духтаро ман навор карда будам. Айни сиёҳ гили зардам ҳаст, гили сирхам ҳаст, ҳамон 3 метр 150 сомон. Ниш ҳамон итальянске, ина сирхаш бидедафтам хай. На духтаро кадомеш махлуай метонен заказ кунен, доставка мекунем. Ина оранҷеви дора духтаро, и сирх, сиёҳ, бирӯзови, малина, оранҷеви доштаем. Ба духтаракони ё ҳастан 3 метр 150 сомон. Аҷоиб хушрӯ итальянка. Ина духтаро бо сирхини хеле гулош ҷудо ҳай. Ирам аҷоибот хушрӯй 3 метр 150 сомон. Ина касе дар кори марҳамат метонен заказ кунен.